навори мазкурро яке аз дурбинҳое ки қоидаҳои ҳаракати роҳро назорат мекард сабт кардааст. шахсе ки дар навор аст бе хонаву бе кас, яъне бомж мебошад. ӯ дар таги пули мошингузар мехобад ва пас аз якчанд лаҳзае рӯҳи ӯ аз танаш ҷудо шуда якчанд қадам мегузорад ва тоб хӯрда ба ҷисмаш менигарад ва пас аз лаҳзае нопадид мешавад. аз шахсони намоёни дини мубини ислом эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки навори мазкурро ҳар чӣ зудтар бароямон баррасӣ кунанд. чаро мо рӯҳи ин одамро дидем